ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Автотиҷи. Ҳама каса хубаен? Тинҷаен? Саломатӣ хубаен? Ирӯз 20 марти соли 2024 ирӯза навор дорем. Toyota Camry, Mercedes-Benz C-Class, Volkswagen Golf 21099, Opel Astra F дар кузуфи седан. Баъри шумо шудагай. Ҳамин мошин 6000 бачо. Лайк абаза подписаться ка адуши дастгирӣ ка навора фақат падилил сакнем бачо, подписаться кунен, барои реклама муроҷиат кунен, замин, хона, мошин, ҳамин чизе боша мо реклама кунем, фурӯхта метем бачо. И канала нав шудем ба хотири шумо. инҷа фақат мошино, хонаҳои арзон срочно навор карда мешавад. фақат навора бо диққат тамошо кунен, маълумотро гӯш кунен, качеспара баланд карда монен. ҳамин кадом мошине ки маъқул мешавад бачо, рақамҳои соҳибша занг бизанен, бирем бигирен шав. падилил сакнен, качеспара баланд кунен, бо диққат маълумотро гӯш кунен. ман ҳамаша мегумтон иншоалло ки ҳамашон арзон ба хотири шумо. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи седан бачаҳои хоҳишгаҳӣ навориш кардем. солиш 93, шаҳри Душанбе, 25000 сомонӣ. гази бензин, мотори 1.6, коробкаш механика. мошинча созай 25000 сомон. сидано гарени қиматам бачо ҳамша ёфтем. мақсад метавонед занг бизан, рақамҳои 802 85 3000 номерошай муроҷиат кунед. дискои зурзагӣ, краскаш созай. хулас мошинча дар ҳолати хуби техникияй мегарда, ҳаракат мекунен, бачо мегирен, занг мезанен, маслиҳат мекунем. фақат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка 100%, краскаш нав, пусидагӣ надорад, рул гидравлик, учёт баровардагии тайёрай. хуласи гап, метавонӣ омада бигирӣ, ҳай карда бигарӣ. беҳуда занг назанен. нашоти нархҳои ҳар як мошин бачо занг зада пирсен. навор маъқул боша, Автотиҷи ба пеш нависен, рақами 5 бизанен, гап нест ҳаматон дошир бачо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class ҳастае ки шумо хоҳиш кардем, навориш кардем мо. солиш 94, шаҳри Хуҷанди Бӯстонӣ мерен. ҳамин мошинчаро мегирем бачо. 35000 сомонӣ. бензин, газ, мотори 1.8 механика. ҳолати хуби техникӣ. маълумоти пурраша меган, занг мезанӣ, мегирӣ. мошинча нахаду. гази Евро 4 Elegance, 4 электропакет люк дорад. техас мотор, утилизатсия кардагӣ ҳастае. савдо дар пеши мошин. мошин бошад дар шаҳри Хуҷанд. дига чӣ мефурад бачо? утилизатсия дорад, документ дорад. мошинча нахаду. 35000 сомонӣ. гази бензин, гази Евро 4, мотори 1.8 гарени ҳаракат мекунад. хулас не перевала нигоҳ мекунад, не чиқирира, ҳаракат мекунад, ҳай карда мегарде бача. занг биза, маслиҳат ка ҳамин қаш ки коробкаш механикае. мерседесо бо дигам бачо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. лайки чандам азади ҳатман дар комментария бинависед бача. Toyota Camry ба хотири шумо арзонош. 35000 кама. ин нарх фақат дар канали Саудо ТВ Автотиҷи монда мешавад бачо. тамошо кунед. канали Саудо ТВ мо канали асли моай. дар ютуб занен, тамошо кунед. уҷа бо гизалаи баъд мошино, хонаҳо навор карда мешавад. моториш да, коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документиш 1 сола. утилизатсия кардагӣ мега. гази Евро 4, бензин кор мекунад. электропакет 3 моҳа танировка дорад. 4 балон нав, задагӣ пусидагӣ надорад. мақсад қайд накардан. танировка дорад. состояние мошин чотка. моториш д, коробкаш автоматай бачо. 35000 сомонӣ. او قدر فکر میکنم قیمتم نیسته، چونکی عینی حال ماشینو گرینی قیمتن. 10000 سال ایتیم ولی میتونی زنگ بزنی بگیریش. میگذاریم با چهارم ماشین فروشی. Volkswagen Golf هسته که سالش 98 در شهر دوشنبه. 40000 سومانی نرخش. بنزین، گاز، موتور 1.6 коробкаш механика. ассалому алайкум мардами мошинхар. бародар азиз, мошинча срочно мондагӣ бо арзон мешавад. ҳуҷҷатҳои солона, танировкаш нав кардагай. 1 моҳ пеш мега балоношам нав кардем меган. краска тоза, дискои зур, Volkswagen Golf харо ҳамиҷа бошин агар.
лайкора бизаненда тамошо кунен. рақамои 919 0202 рақамошай занг бизанен, маслиҳат гирен бигиренша. 40,000 сомонӣ бо савдои гараниам дорад дӯстон. фақат ки дӯстон беҳуда занг назанен. ҳар як мошине ки мемонем рақамошонда нигоҳ куненда конкретни харидор бошен, занг бизанен бигирен. просто мегӯянд ки бениҳоят бисёр занг мезананд, нороҳат мекунанд, намехарам. мегзарем ба панҷум мошини 6000 сомона. ин мошин ба фикрам ки савдо мешава. ҳозир дар байни 10 минут успед ки бигӣ. ваз 21099 аста ки любителеш бошен агар тамошо кунен. 2000 сол шаҳри душанбеда қарор дорад. 6000 сомонияй суми тихм бачо. бензини холӣ, мотор 1.6 коробкаш механика. гуфтесам ки канали автотиҷӣ фақат мошинои арзон, ханоҳои арзон монда мешавад. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка ходовой созай. ҳуҷҷат бу чирагай. срочно сум дар кор мега. карбюратор гуфтесам жабо. 6000 сомонияй дар шаҳри душанбе. бо занг занагем ки ака арзон намешавад дига. ҳамин чизе ҳаст бачо, занг бизан бигиред. фикр мекунем дар ин нарх дига ай бай арзон кардан. ака бо мошинхаро худошон медонанд. бачако подписаться кунен, ҳами аддуши поддержка кунен. хай наворора ждать фақат.